Ба истиқболи сазовор пешвоз гирифтани 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хоруғ, бо маром ҷараён дорад. Тибқи дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар ин давра дар шаҳри Хоруғ беш аз 15 иншооти таъиноти гуногун бо арзиши лоиҳавии зиёда аз 80 миллион сомонӣ сохта, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. Аллакай фисади муайяни корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои ҳудуди шаҳри Хоруғ вусъатбахшанда мебошад, ки ин иншоотҳои муосир метавонанд ба рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Хоруғ заминаи воқеӣ гузоранд, зеро бо бунёд ва мавриди истифода қарор додани биноҳои муосир тарҳи шаҳри Хоруғ боз ҳам зебо гардида, фисади зиёди бекорӣ миёни ҷавонон коҳиш хоҳад ёфт ва ба ин васила корҳои доимӣ таъсис дода хоҳанд шуд. Новобаста аз вазъе ба амал омада бар асари бемории сироятии коронавируси нави COVID-19, корҳои бунёдӣ дар иншооти ҷашнии Театри миллӣ дар шаҳри Хоруғ бемайлон идома дорад. Аз 37 миллион сомонӣ, ки барои бунёди ин бинои муҳим ихтисос дода шуд, аллакай 98 фоизи маблағ аз худ карда шуда, ҳоло бо ҷалби беш аз 60 нафар коргар кор идома ёфта истодааст. Бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ айни замон 85 фисади корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнии Театри миллии шаҳри Хоруғ анҷом дода шуда, арз медорад мудири бахши меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ. Айни замон дар иншоотҳои ҷашнии шаҳри Хоруғ корҳо бо суръат идома дорад. Иншоотҳои ҷашнии шаҳри Хоруғ ин як блоки мактаби рақами 8, Театри миллӣ барои 1000 ҷой нишаст ва Бонки амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ВМКБ дар шаҳри Хоруғ, бинои чорошона мебошад. Бо дастуру супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хоруғ сохтмони бинои филиали Бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк мутобиқ ба меъёрҳои муосири бонкдорӣ оғоз гардида, аллакай 65 фисади корҳо бо ҷалби зиёда аз 50 нафар коргарони маҳаллӣ ба анҷом расиданд. Бинои Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк иншооти ҷашнӣ буда, дар арафаи таҷлили сазовор аз ҷашни истиқлолияти давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода хоҳад шуд. Тибқи лоиҳа, бинои мазкур чор ошёна буда, аз маҷлисгоҳ, шӯъбаҳо ва қисми амалиётиву кабинетҳои махсус иборат мебошад. Фармоишгари сохтмони Бонки давлатии амонатгузорӣ худи Бонки амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, барои босифат бунёд намудани он 10 миллион сомонӣ ихтисос дода шудааст. Тибқи дастур супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, Амонатбанк тасмим гирифтааст, ки то ҷашни истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон бинои замонавии навро супорида ба итмом расонад. Боз дар шаҳри Хоруг як бинои нави замонавӣ ба истифода дода мешавад. Ҳоло дар бино зиёда аз 56 нафар коргар кор кардааст. Тақрибан 65 фоизи корҳо ба иҷро расидааст. То ҷашна кӯшиш мекунем мо, ки биноро бо сифати нағзу аъло ба истифода диҳем. Дар баробари ин, корҳои бунёдӣ дар бинои муассисаи таълимии рақами ҳаштуми шаҳри Хоруғ бо маром ҷараён гирифта, барои бунёди се блоки ин иншоот аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон 26 миллион сомонӣ ҷудо гардидааст, ки аллакай 85 фоизи корҳо дар блоки якум ба итмом расонда шудааст. Бояд гуфт, ки фармоишгари ин муассисаи таълимӣ дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, корҳои сохтмониро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шариф Шоссе ба ӯҳда гирифтааст. Давоми 2 соли охир бо дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар маркази вилоят, шаҳри Хоруғ, аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон се майдончаи муосири варзишӣ сохта, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. Ҳоло низ ба истиқболи солгарди навбатии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшаи ҳукумати марказӣ дар маҳаллаҳои шаҳри Хоруғ сохтмони ҳашт майдончаи варзишӣ ҷараён дорад, ки ду адади онҳо бо маблағгузории дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаш майдончаи дигар бо дастгирии шарикони рушд бунёд шуда истоданд. Дар соли 2018 аввалин майдончаи варзишӣ дар маҳаллаи Хоруғи Боло бо дастгирии президенти Федератсияи футбол муҳтарам Рустами Эмомалӣ сохта шуда. Имрӯзо дар майдончаи мазкур ҳаррӯза ҷавонон ба варзишҳои ҳархела машғул мебошанд. Инчунин дар соли 2019 боз ду майдончаи варзишӣ бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаи Тем ва маҳаллаи Сайфулло Абдулло сохта шуда, ба истифода дода шуданд. Дар соли 2020 бо нақшаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд дар шаҳри Хоруғ зиёда аз 11 майдончаи варзишии корҳо бо ҷараён идома дода шудаанд ва дар моҳи августи соли равон майдончаҳои мазкур бо сифати баланд ба истифода дода мешаванд. Дар маҳаллаи фурудгоҳи шаҳри Хоруғ бо ҷалби 20 нафар коргарони маҳаллӣ кор дар майдончаи варзишӣ ва ҷой барои бозии кӯдакона идома ёфта. Сохтмончиёни маҳаллӣ қисмати зиёди корҳои арматурбофӣ ва андовакуниро анҷом доданд. Барои бунёди майдончаи муосири варзишӣ аз ҷониби шарикони рушд маблағи беш аз 800 ҳазор сомонӣ ихтисос дода шуда, корҳои сохтмониро ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шариф шоссе ба ҳуда гирифтааст, ки муътадил идома дорад. Корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ ба истиқболи 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми иншоотҳои ҳудуди шаҳри Хоруғ дар сатҳи баланд қарор дошта, сокинони сарбаланди боми ҷаҳон барои сазовор пешвоз гирифтани ин саҳнаи фархунда масъулияти баландро нишон дода истоданд. Дар ноҳияи Ховалинг, чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар, бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву бунёдкорӣ бо маром идома доранд. Дар ин ноҳия аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳо сохтмони зиёда аз 300 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 70% иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. Бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг зиёда аз 300 бинову иншоотҳо ба нақша гирифта шуда, то имрӯз қариб 200 бинову иншоотҳо сохта ба истифода дода шудаанд. Инчунин дар зиёда аз 30 бинову иншоотҳо сохтмонҳо рафта истодаанд. Сохтмонҳое ки дар ноҳия рафта истодаанд, бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ қисми зиёди онҳо рафта истодааст. Кӯшиш менамоем, ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама он бинову иншоотҳое ки тибқи барнома ба нақша гирифта шудааст, бо сари баланд ба истифода диҳем. Айни замон бо фармоиши дирексияи сохтмонии иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Сафедчаҳраки ҷамоати деҳоти Лоутии ноҳия сохтмони бинои муассисаи таълимӣ барои 640 ҷойи нишаст аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фаридун идома дорад. Дар корҳои сохтмонӣ беҳтарин мутахассисони маҳаллӣ ҷалб карда шуданд. Бинои мазкур дуошёна буда, аз 14 синфхона, утоқҳои фанниву корӣ, толори варзишӣ, толори маҷлисӣ, ошхона ва иншооти ёрирасон иборат мебошад. Бино бо шабакаи мустақими гармидиҳӣ таъмин карда мешавад. Барои дар муҳлати муайянгардида анҷом додани корҳои сохтмонӣ масолеҳи хушсифати сохтмонӣ ва шароити хуби корӣ муҳайё гардонида шудааст. Дар деҳаи Токак бошад, сохтмони бинои иловагӣ барои омӯзгорону хонандагон дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Пудрачии сохтмони иншооти мазкур ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Қобилҷон ЛТД мебошад. Бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои иловагӣ мушкилоти хонандагону омӯзгорони муассиса ҳалли хешро пайдо мекунад. Як мушкилоте ки буд дар мо вуҷуд дошт, инам нарасидани синфхонаҳо буд. Шукр мекунем, ки бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нав сохта шуд, ки дорои ду ошёна, ҳашта синфхона ва се кабинет мебошад ва моҳҳои 17 август ба кор дода мешавад ва мушкилоти мавҷудае ки барои ҷои нишаст буду барои нарасидани синфхонаҳо ҳалли худро меёбад. Дар дигар иншоотҳои ҷашнӣ низ корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақша идома доранд. Ин ҳафтаи сеюм аст, ки гурӯҳи тарғиботӣ аз ҳисоби масъулини Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт, хоса ҷойҳои серодам, миёни сокинону меҳмонон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ мегузаронанд. Дуруст аст, ки Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар бораи беҳтар шудани вазъият дар кишвар хабар додааст, вале набояд фаромӯш кард, ки бепарвогӣ ва риоя накардани қоидаҳои гигиенаи шахсӣ метавонад мавҷи дуюми паҳншавии ин вирусро ба бор орад. Аз ин рӯ гурӯҳҳои корӣ дар ин самт фаъолият мебаранд. Зимни суҳбат аз сокинону меҳмонон даъват ба амал оварда шуд, ки то ба эътидол омадани вазъияти эпидемияи коронавируси нав ҳангоми гаштугузор ва сайругашт дар боғу гулгаштҳо, кӯчаву хиёбонҳо талаботи Созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ ва Ситоди ҷумҳуриявиро доир ба қоидаҳои беҳдоштӣ риоя намуда фарзандони худро беназорат нагузоранд. Барои пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тадбирҳои беҳдоштиро дар тамоми ташкилоту муассисаҳо ба роҳ мондааст, ки ин амал имрӯзҳо низ идома дорад. Муассисаҳои томактабии ноҳияи Синои пойтахт бо Маркази ҷумҳуриявии дезинфексияи профилактикӣ шартномаи тарафайн доранд. Дар як моҳ як маротиба безарар гардонида мешаванд. Аммо давоми моҳҳои охир бо инобати хуруҷи бемории сироятии COVID-19, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба қайд гирифта шудааст, кӯдакистонҳои ҳудуди ноҳияи мазкур дар як моҳ зиёда аз 3 маротиба тамизкорӣ карда мешаванд. Ин тадбир аз ҷониби мутахассисони соҳа дар муассисаи томактабии рақами 137 ноҳияи Сино доир карда шуд. Дар рафти корҳои безараргардонӣ гурӯҳҳо, роҳравҳо ва дар маҷмӯъ дигар утоқҳои кории муассисаи зикргардида ва гирду атрофи кӯдакистон бо истифода аз маҳлули хлор безарар гардонида шуд. Барои ҳифзи саломатии шаҳрвандони мамлакат ҳама рӯза дар муассисаҳои таълимии ноҳия корҳои фаҳмондадиҳӣ ва безараргардонӣ гузаронида мешавад. Дар ҳама муассисаҳои таълимии ноҳия маводҳои безараргардонӣ, антисептикҳо, ниқобҳои тиббӣ ва ҳароратсанҷҳои фосилавӣ ташкил карда шудааст. Бояд гуфт, ки ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии COVID-19 аз ҷониби корхонаҳои безараргардонии шаҳри Душанбе дар баробари дезинфексиякунонии кӯчаву хиёбонҳои шаҳр, муассисаҳои таҳсилоти миёна ва томактабӣ то замони аз байн рафтани хатари ин беморӣ идома хоҳад ёфт. Ҳамчунин дар як вақт чунин тадбири безараргардонӣ дар муассисаи томактабии рақами 138 ноҳияи Сино низ аз ҷониби кормандону мутахассисони Маркази ҷумҳуриявии дезинфексияи профилактикӣ тамизкорӣ карда шуд. Тибқи иттилои масъулин, дар баробари безараргардонӣ инчунин тамоми муассисаҳои томактабии ҳудуди ноҳия бо маҳлули безараргардонӣ ва маводҳои антисептикӣ, инчунин бо дигар маводҳои лозима таъмин мебошанд. Ҳамчунин бо иштироки намояндагони Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи Сино дар муассисаи томактабии рақами 139 ноҳияи зикргардида низ безараргардонӣ сурат гирифт. Ёдовар мешавем, ки чунин тадбирҳои безараргардонӣ дар дигар муассисаҳои таълимӣ ва томактабии ноҳияи мазкур низ ба нақша гирифта шудааст. Отифабону Шарифова хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Муъминобод мебошад. Гарчанде ки он чун дигар ҳамсолонаш дар таътили тобистона қарор дорад, аммо он ҳамарӯза талош дорад аз хондани китобҳои дарсӣ ва бадеӣ дур нашавад. Ман дар давоми таътил китобҳои афсонаҳои халқи тоҷик аз Азизи Азиз хондам, дарахти зиндагӣ, афсонаҳои аҷоиб ва китобҳои бадеиро ҳам хонда истодаам. Ман дар муддати таътил китобҳои дарсии худамро ҳам истифода мебарам ва дар муддате ки бекор менишинам китобҳои бадеиро ҳам мехонам. Бояд қайд намуд, ки пеш аз ҳама саҳми волидайн ҷиҳати аз бар намудани илму дониши фарзандон аввалин дараҷа ба ҳисоб меравад. Мирзоева Шарифамо аз зумраи он нафароне мебошад, ки баҳри таълиму тарбияи набирагонаш таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда, баҳри аз бар намудани илму дониши набирагон тамоми чораҳои заруриро андешида истодааст. Фарзандаи худ ман ҳеҷ вақт бекор намемонам. Аввал ҳиссаи худро дар хонаи худ гузоштам дар кор. Аввал сиёсатро аз оилаи худ сар кардан дар кор. Ободиро аз хонаи худ сар кардан дар кор. Чуноне ки ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар паёмҳои худ, дар баромадҳои худ таъкид мекунад, мо бояд аз хонаи худ ободиро сар кунем, ободкор бошем, созанда бошем ва фарзандои худро барои рост ҳидоят кунем. Бояд иброз дошт, ки Отифабону Шарифова дар баробари аз бар намудани илму дониш ҳамзамон ба тамрини намудҳои гуногуни варзиш майлу рағбати беандоза дорад ва ин аст, ки дар чандин мусобиқаҳои варзишӣ иштирок намуда ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ ноил гардидааст. Ман ба ғайр аз китобхонӣ ба варзишҳои гуногун аз ҷумла баскетбол, волейбол, шашка 64 ва дигар корҳоро ҳам мекунам. Ман дар шашка 64 ҷойи сеюмро дар ҷумҳуриявӣ ишғол кардам ва боз ният дорам, ки сахттар шуда дар мусобиқаҳои дигар ҳам бозӣ карда ҷои муайяни ҷои дуюм ва якумро ишғол кардам. Ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, ки китобҳои бадеиро бисёр хонанд, аз китобҳои мактабӣ ҳам мутолиа карда дар озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ ва дигар иштирок варзанд ва ҷойҳои муайянеро ишғол кунанд. Аз тарафи шӯъбаи маорифи ноҳия низ корҳои фаҳмондадиҳии хона ба хона гузаронида мешавад. Пас мебояд ҳар як падару модар дар шароити имрӯза барои таълиму тарбияи фарзандон масъулияти ҷиддӣ зоҳир намуда, фарзандонро ҳамеша дар роҳи ватандӯстӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва китобхонию китобдорӣ ҳидоят намояд.